Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, ман ба корвон равона ҳастам. Айни ҳол ози мо дар тарафи 82-ем. Бинед иҷа янами подземни ходе ки ҳаст шишагӣ, ҳамо тараф кати мо рафтестем. ана дӯстони азиз, дар корвон бинед суманак 10 сомон, анами хел да анами вай лаличои одноразови гирифтагиан 10 сомонӣ. ана иҷа дӯстони меҳрубон, ман мехоҳам шумо данами халаторо пешниҳод кунам. И халато ҳамаш почаҳошон катиян. И нархи ино дӯстони меҳрубон 110 сомонӣ. бинед халато пахтагӣ ҳастанд. ино доставка надоранд аз сабабе ки вақтҳои охир карантин эълон шуд дар шаҳрҳои Русия. мо доставка надорем дӯстони азиз. вақте ки амин маълум шуд бо ма гап мезанам барои доставка. ана иҷа бинедана ина мудо аста 120 сомонӣ. ҷадам чӣ қадар хушрӯванд. ина марҳамат шахсое ки мехоҳанд хучон омада харидорӣ кунанд. ин дар 5-ум дарвозаи корвон тарафи мираш. И дуюм риадай касое мехоҳед омада ана харидорӣ кунед. бисёр халатои зебо. ана инаша бинед 150 сомон ҳамроҳи анамин брукош. аз ин ду ранг астай, сиёҳ ва сирх. касое ки хоҳишманд ҳастед тамошо кунед. ана ин намудодама харидорӣ омадагӣ мана майкора барои фурӯш. ино нархошон 25 сомонӣ, 20 сомонӣ. ба иҷа инчунин корсет ҳаст барои занҳо. ҳар намуду ҳар фасон. набинед ман инора барои магазини худам харидорӣ карда истодам. ана ин дӯстони азиз ба хоҳиши якчанд подписчик ки дар бораи намин френчо, дар бораи намин намуд плашо бисёртар маълумотиём, ман бисёр имрӯз тасмим гирифтам ки амия ба навор бигирам. ана бинед дар инҷа чанд қадар астай, ҳар намудош астай, ҳар гулу дигарош. ино нархошон 1650 сомон. шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат анамин 5-ум дарвозаи корвон биёед. дар ряди аввал дар онҷа 2-3 магазин аст ки ба фурӯши намин намуд плашҳо машғул ҳастанд. ана ин намуд гулоша бинед. ёдовар мешавам, ино дароз ҳастанд аз ону поён. нархи 1650 сомон. ози дигар намудошам ҳаст. ман дигар намудоша пешниҳод мекунам шумо бинед. ино кнопкагиян, ина пешашон кнопкаяй. рангоша бинед чӣ қадар хушрӯ ҳастанд. ино амин сифаташ вая 1 май сифаташ беҳад хушрӯвай. шахсое мехоҳед марҳамат омада харидорӣ кунед. ан аз ин тараф ино 1400 сомонӣ. ино ваян кӯтоҳтаракан. ана рангоша бинед сабз дора, ана ин ранг дора, сурхба тёмнасини дора. ана инам дора бинед ана инаш 1500 сомонӣ. поёнаш ин камакак бо дарозтарай. осинои инора бинед 3/4 1400-1500 сомон. шахсоне ки харидор ҳастед марҳамат омада аз анамин корвон харидорӣ кунед. ана ин намудо ино анамихе дароз ҳастанд. бинед инам кнопкаяй. ино плашан то анамин ваяй ча намудай дидед. рангоша бинед, ваёша бинед, нақшоша бинед. нархои ино 2000 сомонӣ. ина касое ки мехоҳед ана ин дарозош, ино дарозиш то заминай 2000 сомонӣ. ана ин намудо астай. ино нархошон 2500, 2000. ина бинед чӣ қадар хушрӯва. ина болош даям бинед. дар болоям ам хел 2500, 2000 сомон. ана ин намудо 1800 сомон. ана ин намуда бинед и 2500 сомонай. ира мехаш камакак бо дарозтаракай. безрукавкаш ҳастай 1500 сом ба гумонам. аз ана ин ҳастай
1,5 калтаҳакай, вале беҳад амин мехуш хушрӯвай 1,5 сомон бо арзон мешавад. дӯстони азиз, ана шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат биёед. анамин панҷум дарвозаи корвон тарафи мираж, якум ряд, якум раста чӣ хеле ки мегӯянд. биёед дар инҷа 2-3 магазин ёдовар мешавам ки ҳам хеле чизо доранд. ана ино бо кӯтоҳтар ҳастанд. нархҳои ино 1200 сомонӣ. ана тамошо кунед. шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, ино 1200 сомон. ана омада аз анаминҷа инам вайш остинаш 3/4 будааст. баъд аз ин поёна бинед 1550 сомона. ин нақшои янами хеле камакак пештараш. ана бинед чақа хушрӯван иноям. ино тугма катиян ҷои анаму кнопкада ино тугма доранд. ана ин намудо анаму кӯтоҳое ки ман ӯзи гуфтам анаму намудан. ози ман бо дигар чизорам шумода пешниҳод мекунам. ана бинед, баъд интихоб намоед. не чӣ хушрӯван ино чанд ранг дора. аз ана ин палтоҳо ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам. нархошон 1300 сомонӣ. ино туркиян. бинед сифати якумуш қадар хушрӯ. рангош ҳар намуд астай, моделошам ҳар хел астай. ина касое ки мехоҳед, ин ам хел вайш хушрӯ, стилиш беҳад хушрӯвай. вақте бо аз наздик мебинӣ, бо анамин сифати анамин материалшам нағз астай. аз ана ин ҳаст 1200 сомон. ин жимпири дароз астай, пешош мех дора. ина бинед мехош тозаяй. баъд ана остиноша бинед колокольчик борикадагия чӯхе хушрӯвай остинош. ана ин боз анахи ранг дора, серӣ. аз айна ино ҳастай 2000 сомона, 2500 сомона. ана инҷа бинед, иҷадам и аллакай дигар магазинай. ана инҷадаям дидед, иҷадаям ана мехел плашов, ана мехел френчо ҳастай. нархҳои ино ҳам 1650, дарозош 2000 сомон, 2500 сомон, 200 ҳар хел. ана дӯстони азиз, мо ҷои анамин румолҳову шарфҳо омадем. ман имрӯз фақат шарфҳое ки камакак нархошон болотара ямуна пешниҳод мекунам. шарфҳои арзонтар ман дар видеои пешинам доштум дар бораш видео. шумо дар омада бинед. анамин шарфҳо ҳамаш 130 сомониянд. шарфҳо беҳад сифатшон хубай. ози чандтае ки ман нишон мекутиям пешниҳод мекунам барои шумо. ино ҳамаш шарфҳои 130 сомонаянд. набинед, бо анамин ва яктаи наминора ма кушода чӣ хеле меган размерша нишон метиҳам. шумо бинед чанд қадарам. ана бинед чӣ хеле хушрӯванд шарфҳо. чӣ намуде ки хоҳед ҳаст. баъд сангчоошам тозаянд. ана вайёш вишивка дора. ино калон калонан амин вайёшон размерои амин шарфҳо. аз ин тараф бинед, аз ана ин ду тарафаш шифон аст, ай байн бошад, вай дорад комбахт. ина шахсое ки мехоҳед ами шарфҳорам тамошо карда бинед. ин шарфҳо дар тарафи корвон сити якум ряд таги нависо якум рядда қарор доранд. ана инамуд аднатониёш ҳастай. иноям 130 сомонаҳошай. ино бо арзоно доранд, вале имрӯз фақат қиматошама пешниҳод дорам. ана ина бинед чӣ қадар калон астай амин. ана ҳамун комбахтиҳое ки ман ҳозир гуфтам ҳам хелеянд. бинед чӣ қадар калонанд. дар инҷа ана ин румоло астай 80 сум, 70 сум, 60 сум. и аллакай беруни корвонай, пеши ҳафтум дарвоза тарафи мираж. ана ин намуд 25, 30, 40 румолои ҳар хела нархошон.
дӯстони азиз, мо доставка надорем, чӣ хеле гуфтум, аз сабабе ки анамин карантин эълон шуд дар баъзе анамин шаҳрҳои Русия. Барои ҳамон доставкаҳомона мо қатъ кардем. имрӯза видеои мо ба охир мерасад. дӯстони меҳрубон, касоне ки бо мо буданд, сарбаланду хонаобод бошед. подписчикони азиз, ҳазор раҳмат.